Салому алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якте лайк занитон, подписатсия фаромӯш накунтон, бародарҷоно. Бародаро, ҳамин акомади 4 гектар заминашонай. Ин хону дар сквайҷ, трансформатор, оби насоси наро мекиштагӣ. Ҳама шароиташ ки пурра 100%. Мана марҳамат тохуша тамошо кунтон. Бо мефаҳмтон мана дарахто мухчиёша бентон, бародаро, мухчиёш нағз. Хари вақти гулаш омада мин дура серӯзан гул мекунад иншоалло дарахто. Боғи калон 4 гектар. Собственный скважишай. Бу собственный вай аз канал об мекиштагӣ наробашай. Мани хонаш бародаро. Хони мештагишай, дутта хони мештагишай. Пол, потолок, хони бор ҷо мекардагишай. Мисол вақтои сезон ҳам онда бор хуш мекунем, хушкои дарора мондагишай. Ошхонашай. Дани ошхонада ҳавзашай. Бо ҳавзи берники, ҳавзи калоншай. Мана марҳамат то охирчи бентон. Або стоп кар ята лайк зада. Дастгирӣ фаромӯш накунтон, бародаро. То охирчи бентон, ҳама ҷошро нишон медиҳем албатта. Мана бародаро, инҷанда гелосу, хурмою, гирди ҳавлиянда, хонанда ҳама чиз шай. Олуча мани ҳавзи калонаш бародаро. Ин ҳавзаш анча калон. Хай видеоно чӣ хемена, чӣ хем не. Назарам 7 ба 7 бошанми, 8 ба 7 бошанми. Ҳисоб накардем ки ҳавзи калон. Дарахтош пурра бародаро. Дарахтош имсола коркардша кардаги тракторшо тагашта трактор даровраги трактор шидгор ка хуш шуро кара рост кара мондаги. Бехша намедан бехаш беҳад бисёр. Тоша намеданам мана мухчиёи дарахт. Оби свет ки барои трансформатор мебирад 380 мешавад, ки ман света намефаҳмам. Ҳамин света айки муҷо гирифта ондага 3 километр 4 километр сима гирифта ондагӣ сталбои калон ки ана барои скваж не скважиша задагӣ обаш меболад бемалол. Мана ин полои хонаш инаш ҳисоби амбортагаш ҳисоби стяжка. Бародарҷоно, рӯи ҳавлини гелосҳои калон калонашай. Мана мен дара мекушам бародаро бентон хони мештагиёшон. Вақтои сезонанда барои онда хушкарам. Хони мештагӣ. Яда хони мештагӣ ҳай. Якта инаш ошхона. Ошхонаи ман нишон медиҳам бародаро. Мана ошхонашай, мана оштоно. Оштонаш бародаро. Мана инҷа ҳавзадани ошхонада ҳавзашай. Барои нӯшокӣ. Хайми бози анча боз одамош диги не. Салвай. Мана ангурошай. Дарахтош ҳамин 15 сола, 20 сола ҳар хел. Ана мехед оброра мондагӣ оби скваҷа тамоми замин ба мехела тақсим кардагӣ. Аммо скваҷ ҳар мобайм дута мобайм сета мобайм якте ҳамин зада буромдагӣ. Бемалол обам то кашад хушкунӣ об бемалол медарад. Мана хона арӯи хона бентон. Дарахтои калон. Ин бурафташ ки мехел чизаи бурора мондагӣ барои об. Вентилёр кушоятон об гуваска мебарад, обмониш проблема не. Боғи калон 4 гектар. Тамоми шароиташ ки скважашай. Ана оби насосашай. Светашай. Трансформаторашай. Ҳамаш айн худаш собственный ягон хивеш не.
дарахтош ҳамааш ҳосилтаи хушрӯ, светои одиги дидостона. бинтон бародаро, ки харидори аниқ бошад, номари ман телефон мекунад. Албатта ман экранада ҳай ман оғалаш бародаро, болоши пуштагӣ не, хай оғалаша сохтагӣ, болоши пуштагӣ не. Ман аданаш нишон медиҳам бинтон иншолло. бинтон бо саволаи ягон хеле вақтон боша, албатта гӯйто ман ҳамаша мефаҳмонам. ман худам рафта худам сиёмкарги ҳар якташа 5-20 молба бемалол ин фирмача мешад. 20 молли шохдорба. охироша сохтонди фақат болоша мепӯштону бо дарвай мекаргатонди. амихе гапу кор. ин нарха сал қимат бародаро. қиматам меарзад. ин тамоми шароиташ ай бародаро. аку худо хоҳад бо ман экранба нархоша менависам бинтон, албатта барои дастгириёти анҷом ташаккур.